ассалому алайкум дӯстони азиз. Аз ҳамаи шумо илтимос мекунам дар ҳамин видео я лайк монед, то ки дигарон ҳам бохабар шаванд. Ҳамин канали Корвони Умра дар фурӯш гузоштем, мефурӯшем як камтар корғалтидагиамона. Канал ягон айб надорад. Дорои 107,650 подписчикай. Рӯзишта 200 подписчик кам намеяд. Мақсад ҳамин канала мефурӯшем. Касое ки хоҳиши блогер шудан ё блогер ҳастанд, ягон кори бизнес доранд, марҳамат, ба ҳамин рақамҳо WhatsApp аст, занг занед бо нархи арзон, бо нархи қулай. Мақсад мефурӯшем. Канал ягон камбудӣ, ягон проблема, ягон ҷойи фанду фребуш нест. Мардаке мардакона суҳбат мекунем, гап мезанем. Маъқултон шава, марҳамат бигирен, корфармонен оштон шава. Просто ман айми касабаи блогерӣ мақсад мебурам мерам. Дигар лозим нест. Аями сабаб касое ки завқ доранд, марҳамат харидорӣ кунанд. ҳатман ба ёру дӯстони худ бирасонед. Шояд ягон нафаре орзуи чунин канал харидан дошта бошад. Худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. Худоҳофиз.